чапоти қати душманора мекишем гуфта буд ва фикрам ки тандир бисёр сӯхтагӣ аст дар ҳар ҷо чапоти задистан чапоти қати киштестан мушкили сахт дар мо дар ҳамин аст ки ва хӯроки мо ҳам аз берун дохил мешавад ва ҳамон маблағе ки мо хӯрокам харида истеъмол мекунем ҳамон маблағам аз берун дохил мешавад яъне ки мо дар дохили ватан ягон шароит надорем ки бигем ки мешава хай мо метонем ки дар ватан зиндагӣ кунем ва пештар эмомалӣ то имрӯза мардумам мегӯяд ки шумо соли 91-92 мехоҳем шумо соли 91-92 мехоҳем не албатта ки оппозитсия соли 91-92 намехост ва оппозитсия мехост ки ҳамун тӯе ки дайнами ҳозира ки бурдести ҳамун соли 91-92 хубтар аст ва фикрман ки хубтар мешавад ки соли 91-92 каме мардум бигем ки як зиндагиша меёфт барои чӣ барои ки иқадар авлоди ту ки ҳамаи ҷора гирифтагӣ будану заминора гирифтагиян заводора гирифтагиян ҳамара авлодои ту гирифтагиян ку мардум дар ҳичи мондагӣ нест соли 91-92 вақти ссср распад шид союз яъне тоҷикистонаму ба ихтиёри худ гузашт дар ӯ вақт ҳамаи авлодое ки ҳози ту гирифтагиян ку ҳамиҳо мардумӣ буданд ва метонистанд ки мардум замин кунад ва мардум мол доштанд мардум бигем мирғ доштанд ундук доштанд зиндагӣ доштанд шахсан мардумои кӯҳзамини мо яъне кӯҳистонои мо аз он ҷумла ки мисол авлодои худман дар уҷа ҳаст дар кӯҳистоно мо камтар ҳаворидаем болотарша мегӯм кӯҳистоноро ҳамара тахминаву парвинаву рухшонаву шуошон қати заминора гирифтагӣ аст бечора даҳмарда ё ки як инсоне ки мол кунад бояд сари чорвош моҳона пул бития ки ӯ чорвои ӯ дар кӯҳ бибироя бичара барои чи кӯҳ аз тахмина аст ё айшӯи тахмина аст пистаҳое ки дар ҳамон адир биромадагӣ буд ки мардум мерафтанд баъди ҳамн солҳои 91-92 метонистанд ки бираванд озод шахсан ман худмам рафтагӣ ҳастам ва писта мечиндем меовардем ҳадиақал руған мекардем ё намедонам мехӯрдем шамихел не ки имрӯз мутаассифона писто айшӯи тахмина ё айшӯи рухшона шудагиаст дигар мардуми бечора наметонанд ки бираванд ҳамн пистара бичинанд имрӯз барои як пистаи адириям ҷарима ҳаст имрӯз як барои пистаи адириям наворош ҳам ҳатто ки ҳаст ки мисол гирем кашокашу то ҳатто ки то зиндонбозӣ як чикри чоқлае ки ҳамн рошуке ки мебиромад мардум метонист ки истеъмол кунад баъд из 91-92 шахсан аз он ҷумла мо худмонам бениҳоят вақтҳоям баҳору чиёра ба ҳамӣ гузарондагӣ астем ва аксар мардуми кӯҳистони мо ҳам ба ҳамӣ гузарондагӣ аст имрӯз чоқла чикри рошук ё ҳамашон айшӯи намедонам як духтари эмомалии дигар урам беиҷозат рафта чинда намешавад ё ки хӯрда намешавад уҷа ки рафти дигар бо ё ҷарима ё зиндонӣ мешавад як оила метавонад ки 2 қопча орд бихарад аз ӯ зиёд хариданда яъне ки иҷозат наметанад аслан ин чӣ рӯз аст ва ту эмомалӣ дағдаға дорӣ қати ҳамо гирдуванад ки мо 2 сола захира дорем ту абсолютно ягон андеша надорӣ ту ҳаётат ба гадоӣ ҳаётат ба инами талбидан ва бигем ду чишмат чор ба дасти мардум як бизнесмен ё як каса дида айти нозуртар бошад зада кашида гирифтан ва аз ту қудраташ болотар бошад аз ӯ талбидан инамиқа ҳунар дорӣ дар ҳамин соле ки ту 28 сол мешавад 27 сол мешавад ки ту раҳбар ба ном омада истодӣ ту берун аз гадоӣ дигар ягон кори дигар кардагӣ нестӣ
фақат гадоӣ кардагӣ ҳастӣ. Аз Аврупо гадоӣ, аз Амрико гадоӣ, аз Афғонистон аст. Ҳамуҷа паданала ту мераи оқи падар, ай ҳамоно гадоӣ мекунӣ. Айб аст. Бо меоӣ дар инҷа мегӯӣ ки мехоҳем ки ранги Афғонистон бошад Тоҷикистон. Ӯ чӣ кор кардааст аслан уҷа? Чӣ кор кардааст? Корот чи аст ки чӣ хеле зиндагӣ мекунад? Ӯ ту паданалат худат оқи падар охит раҳбари ҳамин давлатӣ. Ӯ имрӯз фикри ин мардума ту намекунӣ? Вале аксарон менависанд ки ту худат чӣ кор кардиву, ту чӣ кор кардистиву? Худат ягон ёрдам аз бародарои азиз. Ма ба ягон шири шитирмирғ қасам нахӯрдам ки имрӯз ва ояндаи мардуми Тоҷикистона бар дӯш мегирам. Ва имрӯз ман дида истодам ки ояндаи Тоҷикистон ва аз имрӯзиш саркардагӣ то ояндааш дар як ҳолати бад рафта истодааст. Барои шумо мегӯям ки ҳамватанои азиз, ҳамин ҳолат бад рафта истодааст. ҳамин қадар коре ки ман карда истодам, ҳар якта дамира бикунем. Талаб кунем. Ман аз шумо ягон чи талаб надорам. Ман аз худи намо инсоне ки имрӯз ба шири шитирмирғ, ба шири моиву, намедонам, ба тамоми харбуза ва ҳандалак тарбуз қасам хӯрд ки имрӯз ва ояндаи Тоҷикистона ба дӯш мегирам. Ман аз ӯ талаб дорам ки ту набояд ҳозир инами рафторе ки ҳозир дар ҳамин ҳолат аст, ту набояд ира кунӣ. Вале мегӯянд ки қадар пул талбид. Мусибат дар сари мардуми тоҷик омад, ту талбиндагӣ мекунӣ. Мусибат дар сари миллат омад, ту даро меброи гадоӣ мерай. Мусибат дар сари бечора миллат омад, намедонам, борон борид, ов шушт, бидав гадоӣ кун. Намедонам охи як кӯҳ чапаши дар болои як қишлоқ, ними қишлоқ дазад, ту буда бира гадоӣ кун. О дигар ку ҳамин пагода ай ку дигар метарса ки дар Тоҷикистон ку вайрон шава, борон бубора, изо мекаша. О мегӯяд ки қадар пул талбид. Мусибат дар сари мардуми тоҷик омад, ту талбиндагӣ мекунӣ. Мусибат дар сари миллат омад, ту даро меброи гадоӣ мерай. Мусибат дар сари бечора миллат омад, намедонам, борон борид, ов шушт, бидав гадоӣ кун. Намедонам охи як кӯҳ чапаши дар болои як қишлоқ, ними қишлоқ дазад, ту буда бира гадоӣ кун. О дигар ку ҳамин пагода ай ку дигар метарса ки дар Тоҷикистон ку вайрон шава, борон бубора, изо мекаша. О мегӯяд безор шидем ай. Оле як тажгуфт ки коронавирус чӣ ба Тоҷикистон наёмад? Озине пештар савол дод. Гуфтам коронавирус номус дора, инсоф дора. Ба ҳамон қадар вирус буданаш, ҳам вирус ҳам ку як инсоф дора. Чен ранги вале беинсоф нест. 28 сол дар ҳамунҷа дигар ҳамун зулм куна бишина. Вирус омад дид просто шароити мардум нитвай гуфт як вирус дар инҷа бидаст, дим вирус ма лишним гуфта рафт, дигар наёмад. Надромад дигар Тоҷикистон. Дидам як вирус аст, бас ҳам як вирус дар Тоҷикистон. Дигар дута вирус шемиҷа тоҷико бичуро чикор мекунанд гуфта. Ҳамун вирус номус кард да, короче ҳам вирус бигем ки то имрӯза ку инсоф кард наёмад Тоҷикистон. яъне ки паданала дар замон вирус нам ва беномус будааст да, як чизе ки мираз аст вирус, аз ҳамон мираз вирус да ку ин миразтарин, беномустарин будааст. яъне имрӯз ма аз ҳукуматдоро яке ба ном намедонам наҷотдиҳандаи сайёрааш мегану ба шири шитирмирғ, ба шири моҳӣ қасам хӯрдагӣ буд. Ва мегӯм ки имрӯз ҳозир вақти киштикор баҳор аст, сар бите мардума. Мисли ҳамун пеш мардум бикоранд. Мардум ҳозир қувваи коре ки дар Россия мондагӣ аст, кӯшиш ки иёра биёр Тоҷикистон ва заминора тақсим ку мардумда. ҳамин ҳар кас чи ҳунаре дора бикора, картишка мекора, пиёз мекора, ҷигорӣ мекора, гандум мекора, чизи хӯрокворӣ ки имсол бигем ки уже зимистонда ҳолат воқеан даже Аврупо аст, ба ҳамин тавоноиш уже ба гардан гирифтааст ки имрӯз имсол бигем ки зарба вазмин омадагӣ.
Шам агар майдон набироварда боша, ин мардум агарчанд номусаш агар майдон набироварда боша ко мардума шикамаш мебирора. Ира аниқ бидон ки ин мардума шикамаш албатта ки майдон мебирора. Ира интизор дар дохили ҷога дар болои сард интизор бош ки 4 та хеле наркала дар омадагӣ дар болои сард ам ки тифот мехабам гребонат ам бари аму занат мехезонанд меган иҷа биё иҷа ҷавоб табти барои ҳаму бигем ки ҳозирам фурсат аст мо ҳамчу бигем ки оппозитсия ҳамчу мардум ва талаб дорем мо аз ҳеҷ вақт хоҳиш намекунем талаб мекунем мардума сар бите мардума бигардон ва мардумда иҷозат бите ки мардум заминора момали гӯш ки вазифа доди бачата мақсадат ҳами буд як табдеди ташиден ҳардат бихезена ки ҳардат дар болои конститутсия монди ту қатъи шири очат қасам хӯрдӣ и бачатам шири азизамо қасам хӯрдестай ту қасам хӯрдӣ очат мурдоли азизамона мурда пака бихе ҳардат қасам хӯрдӣ ки шири очам қатъи қасам имрӯз ва фардои миллати тоҷика ватан давлат ва миллати тоҷика ба душ мегирам хоб марҳамат ки биги як ба душ биги имрӯз фурсат кардагӣ аста ма овоз додагием туда так што бихе биё вазифата иҷро ка наметонӣ публично истифо табте ҷо талиш ки тамом пус як кас дига бия бишина пус як кас дига бия иҷа хизмат куна ба мора мо тура дар боломо наёвардем ки ту ба мора шоҳ шая подшо шая қаҳрамон шая асосгузор шая 44 унвон бигирӣ бачата биёриву 55 вазифа ба бачата битиву духтарта биёриву росту дуруғу иҷа бисёр душвор аст фарзандам иҷа са шумо хуб кор ка итари афандибозита дур мон бихе биё вазифата иҷро ки ҳамватанои азиз ва танҳо ақла кор фармонен фаҳмиша кор фармонен бигем ки ҳамо кӯшиш кунен ки бисёри бад бигем ки азоб накашем яъне тамоми умедтона аз ин наҷотбахши сайёра биканен дигар умуман